дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ҳамос ва исроил барои оташбас дар ғазза мувофиқа карданд. расонаҳо навиштанд ки ҳамос ва исроил пас аз 15 моҳи ҷанг дар ғазза барои поён додани он ва озодии гаравгонҳо ба мувофиқа расиданд. ба гуфтаи расонаҳо, шайх муҳаммад ибни абдураҳмон, нахуст вазири қатар, гуфтааст ки ба шарте ки ҳукумати исроил ба оташбасӣ розӣ шавад, он аз рӯзи якшанбе, яъне санаи 19 январи соли равон ба иҷро медарояд. ҳамчунин гуфта мешавад, ҷо байден, президенти амрико низ бо эъломи хабари мувофиқа барои оташбас изҳор доштааст ки ин тавофуқ ҷанг дар ғаззаро қатъ карда гаравгонҳо озод мешаванд. ҳанӯз тафсилоти ин тавофуқ эълон нашудааст, вале расонаҳо навиштанд ки дар сурати ниҳоӣ шудани он 3 марҳиларо дар бар хоҳад гирифт. марҳилаи якуми оташбас қарор аст 42 рӯз, яъне 6 ҳафта давом кунад. дар ин муддат бояд ивази гаравгонҳо сурат гирифта, сарбозони исроилӣ тадриҷан аз навори ғазза хориҷ шаванд ва ворид шудани ҳаҷми бештари кӯмакҳои башардӯстона ба ин қаламрав иҷозат дода шавад. ёдрас мешавем ки ҷанг дар ғазза беш аз 1 сол аст ки ҷараён дорад. ин ҷанг миёни моҳи октябри соли 2023 баъди ҳамлаи ҳамос ба исроил ки боиси кушта шудани наздики 1200 нафар ва гаравгон гирифтани 250 кас дигар шуд оғоз гардид. баъди он исроил ба ғазза ҳамла кард. масъулини беҳдошти ғазза мегӯянд ки шурӯъ аз 7 октябр то инҷониб дар натиҷаи таҷовузи исроил ба ғазза беш аз 47 000 нафар аз ҷумла занону кӯдакон кушта ва наздики 105 000 нафари дигар захмӣ шуданд. хабар медиҳад Азия Плюс. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.